арабистони саудӣ бо шоҳигарии муҳаммад бин салмон амбитсияҳои бузург доранд ки ховари миёнаро аврупои ҷадид кунанд. маҳз ҳамин шахсият 80% сармояи дастаи Ньюкаслро дорад ва арабистонро маркази футболӣ кардан мехоҳад. бо ҳамин мақсад футболбозони зиёде ба чемпионати Арабистон даъват шудаанд ки имрӯз дар навор оидашон ҳарф мезанем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Лионел Месси пешниҳоди кайҳунӣ аз ҷониби Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ гирифта буд. намояндагони даста ҳатто ба Париж рафта оиди гузариш гуфтушунид карда буданд. онҳо бо намояндаи Лео ва падараш Хорхе Месси мулоқот доштанду мехостанд ки ӯро ба ҳайат шомил созанд. Месси тарки Париж кард ва дар бозии охираш ва бохт аз дастаи Клермон аз рафтори мухлисон нороҳат гашт, вале ин муҳим набуд, зеро Месси аллакай дар ҷустуҷӯи дастаи нави худ буд. Месси дар интервюи дирӯзааш қайд кард ки ӯ сӯи пулҳои калон намеравад ва бозингари нави Интер Майами хоҳад шуд. ӯ пешниҳоди тақрибан 2 миллиардаи Ал-Ҳилолро барои 2 сол рад кард. мутаассифона мо рақобати дубораи ӯро бо Криштиану намебинем. Лео метавонист дар дастаи арабӣ муқобилияти зебояшро дубора бо Ал-Насру Роналду манзури мухлисон кунад. гузариши ҷолибтар он шуд ки собиқ ҳамдастаи Роналду Карим Бензема расман бо Реал Мадрид хайрухуш карду ба Арабистон ба дастаи Ал-Иттиҳод гузариш кард. шартномаи Бензема бо дастаи Ал-Иттиҳод барои нахуст 2 сол муҳлат дорад ва имкони тамдид низ дар назар аст. олӣ мешуд агар мо ҳам Мессиу, ҳам Роналду ва ҳам Бенземаро дар як чемпионат медидем, вале боке нест. ситораи дигаре ки метавонад ба ин чемпионат ояд, ин Рамос аст ки пешниҳоди 30 миллион евро аз дастаи Ал-Ҳилол дорад. дар ин харид Ал-Наср ҳам талош дорад ки собиқ ҳамдастаи Рамос Роналду он ҷо боздӣ мекунад. будани Роналду шояд сабаб шавад ки Рамос ба дастаи Ал-Наср пайваст шавад. дидани Рамос канори собиқ дӯсти худ шодии зиёд ба мухлисон медиҳад. ба ҷуз ин бозингар Роберто Ферминьо ҳам аз диққати шайхони араб ақиб намемонад. Фирминьо расман бо Ливерпул хайрухуш кард. карьераш дар ин даста хело олӣ гузашт. қадами баъдии Роберто бошад то ҳол аниқ нест. Барселона ба гуфтаи ӯро таги чашм кардааст, вале Лигаи Арабистон ҳам барои шартномааш талош дорад. мунтазир мемонему мебинем ки ӯ ба чемпионати Арабистон меравад ё ба Ла Лигаи Испания. ба ӯ монанд Нголо Канте ҳам оиди қарордоди наваш бо Челси муваффақ шуда натавонист. Челси мехост ин футболбозашро нигоҳ дорад, вале ҷароҳатҳо вазъи Кантеро бадтар карданд. Канте пешниҳоди хуб аз дастаҳои арабӣ гирифт. ба ӯ ҳам Ал-Иттиҳод ва ҳам Ал-Фотеҳ таваҷҷӯҳ доштанду Челси яке аз бозингарони бо таҷрибаашро аз даст дод. пулҳои зиёд Кантеро маҷбур карданд ки чанд зина дар сатҳи чемпионатҳо поин фарояд. мадридиҳо ҳама ба Арабистон мераванд чӣ? ин навбат нимҳимоятгар ва маэстрои дастаи Реал Лука Модрич пешниҳоди гаронтаре аз Арабистон гирифт, вале Модрич мехоҳад ки як соли дигар дар Сантьяго Бернабеу монад. Лука аз рақобат бо Ҷуд Беллингем дар ҳайати асосӣ даст намекашад, ки тоза ба Мадрид мепайвандад. бозингари дигаре ки аз Арабистон даъват гирифт, ин Ди Мария мебошад. инсайдерон мегуфтанд ки Барселона, Галатасарай ва Бенфика ба бозингари аргентинӣ диққат дода истодаанд, вале ду дастаи арабӣ ва қатарӣ барои Ди Мария пешниҳод ба ҳаҷми 10 миллион евро солона карданд ки ӯро ба дастаашон гиранд. медонед чӣ? яке аз он дастаҳои диққатдошта Ал-Ҳилол мебошад. ду қаҳрамони ҷаҳон Ди Мария ва Месси метавонистанд ки бозингарони Ал-Ҳилол шаванд. ин ҳам тамом не. ду легендаи Барселона Жорди Алба ва Бускетс ҳам пешниҳод аз ҷониби Ал-Ҳилол гирифтаанд. Алба ва Бускетс метавонанд маоши баландтареро ин ҷо гиранд. агар Месси дар ҳамла, Бускетс дар ниммиёна ва Алба дар ҳимоя мешуд, пас дастаи Ал-Ҳилолро Барселонаи ду номидан мумкин буд. рӯзноманигори фаронсавӣ Муҳаммед Бухафси қайд мекунад ки Ал-Ҳилол наздик аст ки Бускетсро ба ҳайаташ бо маоши 18 миллион евро солона ҷалб кунад. хабарҳои охир ҳамчунин ба Обамянг тааллуқ доранд ки дастаҳои Ал-Аҳлӣ ва Ал-Шабоб ки дар Арабистон база доранд, ӯро харидан мехоҳанд. новобаста аз хоҳиши бозгашт ба Барселона, Обамянг бо дидани пулҳои зиёд метавонад ки мухлиси футболи ховари миёна шавад.
оё медонистед ки Зинедин Зидан пешниҳоди 160 миллион евро барои сармураббигии Ал-Наср гирифта буд, вале ба назар онро Зидан рад кард. гуфта мешавад ки қарори Зизу барои табиати гарми Арабистон рабт дорад, чӣ хеле ки бо сабаби климати ноқулай пешниҳоди Юнайтедро ҳам рад карда буд. ин ҳам ғамгинкунанда шуд ки Зиданро бо шогирди беҳтаринаш дар як даста надидем. якҷояшавии дубораи онҳо дар ҳақиқат дастовардҳои зиёд меовард. ҳамин хел нақшаҳои Муҳаммад бин Салмон бо даъвати ситораҳои футболӣ то рафт рушд дорад. ба ҳамин навори имрӯза мо ба анҷом мерасад. То наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.